ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахште ҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марҳамат шумо метавонед ки сурат маълумотша дар WhatsApp дар экранда рӯй кунем. Мо дар видеои оянда мақсад ки реклама фурӯш да мемонем. Ин рақамда ҳам WhatsApp, ҳам Telegram, ҳам имо дӯстони азиз пайваст дорад. Ва акн мо дар имзо навор аз куҷо хона қабул кардем, чӣ квартира, чӣ замин ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. Хоб хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд аз территорияи шаҳри Душанбе, территорияи шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, шаҳри Бухта, шаҳри Турсунзода, территорияи Кӯлоб, Ҷиникӯл дӯстони азиз, мақсад Файзобод, Ҳисор обшим. Дар ин навор хеле хонаҳои арзон ҳам наворои хуб бисёр аст дӯстони азиз. Ва як хонага, ду хонага аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор ва аз дигар тарафҳо ҳастанд. Обшим навори хуб шудага ҳастанд ва хонаҳои арзон ҳам хеле бисёре, ки нархҳо аз 45,000 сомон боло сар мешавад. ва дӯстони азиз, курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 110 сомону 50 дирҳам, 110 сомону 50 дирҳам. Хоб хай курс боло рафтага аст, мо бошад навор аст мега марҳамат рафтем. Мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пеши мошин бозор, яъне ки шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдаки, поёни Корон дӯстони азиз, рӯпарои мошин бозор, кӯчаи Лолазор дӯстона, канечкаи маршрути 41 да, яъне ки поёни Корон пеши мошин бозор да. 1.5 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки ду хона кардагӣ аст, ки хонаҳош падъабой тайёр аст. Об, свет дӯстони азиз дорад. Ошхона, баня, кухня ҳар сешон баробар аст дӯстони азиз. Ду дар хонаи калон ҳастем. Мақсад ки хонаҳош падъабой тайёр аст, гирдивараш по меход маҳкам, давроза часподаги дӯстони падъабой. Ҳуҷҷатҳои хона дӯстони азиз 100%. Кухни, баня, ҳуҷҷатхона дӯстони азиз дорад, гирдаш маҳкам. Магазин, мактаб, медпункт дӯстони азиз дар наздикии хона аст. Хоб маршрути 41 канечкаш. Дастрочна мегад фурӯхта мешавад бо нархи ҳамагӣ 200,000 сомонӣ, ки боз муомилаи хуб дорад, нархи арзон. Нархи ҳамин хона 200,000 сомонӣ аст. Берунаш поли ремонт дорад, дар теза часпондагӣ аст. Хона дурунаш падъабой тайёр аст. Хоб ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ, на рақамҳои соҳиб рақамҳои Вавило 6060 ва рақамҳои Мегафон 6060 ишда WhatsApp доранд. Ягон савол доред, ягон маълумоти иловагӣ оиди ҳамин хона фаҳмидам, марҳамат шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метавонам ва арзон ҳам мекунам. Нархи арзон бо ҳамира муомила дорад. Мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон. Хонаи фасон, срочна, беҳтарин мақсад тайёр кардагӣ. Хона қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дараи Ромӣ дӯстони азиз, дачаҳои тангаи дӯстони азиз, ҷойи беҳтарин, ҷойи буду ҳавои тоза. Мақсад ки ҳам хона ҳисоб мекунад, ҳам мисли дача, чӣ хеле ки шумода удоб набошад. 7 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки хонаи дошуна аст, ки проектҳои навкати 6 дар хона дорад. Об, свет дӯстони азиз дорад. Хона дуэтажа 200 квадрати метр. Дудта дӯстони азиз ҳаммом дорад. Мақсад ки якум ошуда ҳаммом ва дуюм ошуда ҳастанд. Хоб дӯстони азиз, мақсад ки подвал ҳам дорад, подвалҳои калон ҳастанд. Канализатсия дӯстони азиз дорад, пайваст кардагӣ ҳастанд. Хоб мақсад ки якум ошуда, якум этаж ремонт кардагӣ аст, тайёра медорӣ зиндагӣ мекунем. Об, свет ҳастанд. Лаби дарё. Ҳамаи намуд дарахтони мевадиҳанда дӯстони дар дуруни хона ҳастанд. Хоб ай даврозаи Ромин мегӯяд дӯстони азиз, тақрибан мегӯяд 7-8 километр мегӯяд то хонара. Наздикии бозор дӯстони азиз, медпункт, магазин, масҷид, ҳамин чизҳои лозимӣ ҳастанд. хоҳен ҳамчун дача истода мебарем, ҳамчун ёки хона обшим ҳаст. ва дӯстони азиз, мақсад ки мошинбозор, мақсад ки мошинбозор, молбозорам наздик ҳастанд. хоб нархи хона мегӯяд дастрочна фурӯхта мешавад бо нархи 780,000 сомонӣ аст, боз муомила мешавад. Мақсад ки хонаҳо 6 дар хона ҳамаш ремонт надорад дӯстони азиз. Мақсад ки берунош тайёр аст, дуруношам фақат ки нимаш тайёр аст, медорӣ зиндагӣ мекунӣ. Дарахтони мевадиҳанда ошхона, баня, кухни, об, свет ҳамаш мушкилӣ надорад, ҳамаш ҳастанд. Ва бозор, мақсад, мактаб, молбозор ҳамаш дӯстони азиз дар наздикшаҳри шаҳри Ваҳдат, дараи Ромид, дачаҳои тангаӣ. хоб ҳар ду рақамҳош рақамҳои дастӣ, якумаш рақамҳои 61 инашам дастӣ кор мекунад, рақамҳои дуюмаш 58 инаш Мегафон, инаш да WhatsApp дорад. Агар шумо оиди хона ягон маълумот хоҳед, ягон саволо зиёдӣ, дар ҳамин рақамҳо занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метавонад ва мақсад ки муомилаи хуби хуб мекунанд. 780 мега бо муомилаи хуби хуб дӯстони азиз дорад. Ягон савол дошта бошед, марҳамат шумо занг занед, мақсад ки срочна мега сум дар кор аст, нашод сумуш муомилаи хуб дорад. Метавонем бо тамос гирем.
мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода яъне ки Регар дар калхози Дӯстӣ деҳаи Ахорун. Дӯстони азиз, ҳамин хел маълумото бо метавонед ки маълумоти бештарша гирем. Шаҳри Турсунзода, калхози Дӯстӣ, деҳаи Ахорун. дӯстони азиз, 7 сотиқ замин масоҳат дорад ки як хонаи карокардагӣ аст, боло кушодаги як хонаи маҳидак аст, гидаш полни худ маҳкам, мақсад ки нархаш арзон. Нархи хонара дӯстони азиз ҳамагӣ $18,000 гуфтааст, яъне ки $218,000 сомон мешавад. Боз муомилаи хуб мешавад. Бо сомонӣ $218,000 сомон аст, боз муомила дорад. Шаҳри Турсунзода, калхози Дӯстӣ, деҳаи Ахорун. дӯстони азиз, хоб $218,000 сомон аст, боз мақсад ки муомилаи хуб дорад. ин ҳамин рақамҳои соҳибшудаи рақамҳои 918 ахираш 00 пастияни кор мекунад. дар рақамҳошон ватсапам дорад ва 7 сотиқи замини ҳақбол гиди ванаш полни худ маҳкам, якта хона кардагӣ. ҳуҷҷат дӯстони азиз, ҳуҷҷатош 100% дора мегӯяд. давроза часпондагӣ аст, мақсад ки фақат хоҳем будаи параш хона медозем, метавонед зиндагӣ мехоҳем амирам ремонт кунем. хай обшим чӣ хеле ки маъқула яктам хонаи коробка дорад. ягон савол tomoshabon маълумотои иловагӣ оиди хона фаҳмида шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метавонад ва нашуд сумшам муомилаи хуб дӯстони азиз дорад. лайк казанед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум аппарати фурӯшӣ. аппарати фурӯшӣ ҳастае ки буравои станок мини аппарат дӯстони азиз 65 метр штанга дорад дӯстони азиз, дута шарошка дорад дӯстони азиз ва то 100 метра мега мекобад. беҳтарин ҳолате ҳамаш чиёш комплектае. буравои станок мини аппарат дӯстони азиз 65 мақсад ки 65 метр штанга дорад ва дута шарошка дорад дӯстони азиз ва 200 метра мекобад. беҳтарин ҳолате мегири корта сар барои об баровардан. нархаш мегӯяд ҳамагӣ 65,000 сомонӣ аст, боз мегӯяд муомила дорад ва қарор дорад дар шаҳри Истаравшан дӯстони азиз. нархаш 65,000 сомон аст, бо муомилаи хуб дорад. шахсоне дар ки хеле аппарат дар кор аст, шахсоне ки мисол мефаҳманд ё ки мисол мехарем оиди ҳамин аппарат шумо ягон маълумоти агар зиёдтӣ хоҳед агар фаҳмидан, ина рақамҳошон аст, рақамҳои мақсад дастӣ ахираш 71 ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамҳо ватсап дорад. нашод сумаш бо муомила дорад. буравои станок мини аппарат бо нархи арзон бо муомила дорад. барои об баровардан марамат метавонед занг занед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни корвон, пеши посто мегӯяд ҷойгирае. дӯстони азиз, 2.5 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 хона кардагӣ аст ки хонаи дуошона аст, бо об сӯи таъмин аст. ҳоҷатхонаш мегӯяд дар берун дӯстони азиз ва ҳам дурунӣ аст. ҳамом дӯстони дарунӣ дорад, дута ҳамом дорад. хоб мақсад ки дутаи ҳар кадомаш ҳаста, дута ошхона, дута баня, дута кухни, хеле чизо, зали калон дӯстони азиз ва обсӯд мегӯяд пастияни аст. қариби роҳи калон дӯстони азиз 100 метр мегӯяд то роҳи калона. хоб мақсад маршрути 5242 дӯстони азиз мегзарад. нархаш мегӯяд ҳамагӣ 650,000 сомон аст дӯстони азиз, боз мақсад ки муомила мешавад. ба сехонага вариантҳои алиширам дорад. нархи хона сумаки 650 бо муомила дорад. ин ҳамин рақамҳои мегафони ҳисобшо ва рақамҳои ватсапшо. шахсоне ки мехарен ё ки ягон савол дошта бошед марама занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳам. дӯстони азиз, шумо агарам хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки шумо хали фурӯшӣ боша барои реклама кардан, марамат шумо метавонед ки сурат маълумотро дар рақамҳои болобуда 2020 ватсап, имо, телеграм дорад. чизе ки барои фурӯшӣ бошад, маҳсулоти хонаи замина, квартира чизе бошад, рӯй кунем, мо рекламада мемонем. я лайк казанед, дар надор навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар қишлоқи Булбул гуфтагӣ аст соҳибшон. шаҳри Ҳисор дар деҳаи Булбул. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 хона кардагӣ аст ки хонаҳои барака дӯстони азиз бо ремонти, мақсад ки ремонт дорад миёна. аз берунаш шукатои монтаж амал кардагӣ аст. хона тайёре барои зиндагӣ мешавад. як хонаи фасон нест, мақсад навсохтаю, хеле баракое. дӯстони азиз, чошхона баняшам аст, 3 дар дигар хона, 8 сотиқ дигар замин, гидаш бо сетка маҳкам аст. дастрош намегӯяд фурӯхта мешавад, бо нархи ҳамагӣ 110,000 сомонӣ аст, боз муомила дорад. нашуд дигар маълумотошро хитоб метавонем дар рақамҳои поёмда мегафон аст, мақсад ки занг занед пурсем. ногуфта намонад ки одамое ки ҳамин наворро тамошо кардастед, агар ки дар ҳамин навор мақсад ки хонаи маъқуле ки наёфта бошед, ё ки мисол хона ё квартира ё ки замин наёфта бошед, маъқул кунад, дар комментария нависед ки аз куҷо ба шумо дар кор ҳастем,
мо гуфтагиҳои шуморо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. Навақте дар комментара агҷур ҷаркоса нависем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсии поёни Корвон, доми чорошона. Духонага квартира дӯстони азиз дар якум ошона қарор дорад. Доми чорошона аст 44 квадрати метр. Хайр ремонташ рости гап миёна аст. Ҳамин хона квартира замонавӣ нест. дӯстон аз мегӯяд ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% аст. Ремонташ миёна аст. обсвет дорад. Доми чорошона аст. Намедонам чӣ харидон бошад. Бу худтон маълумот ча мепурсен. нархи квартира мегӯяд ҳамагӣ 290,000 сомонӣ аст. боз мегӯяд муомила дорад. нархи ҳамин квартира 290 бо муомила дорад. хоб агар ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ дар рақамҳои поёмда 45 занг занем, маълумоти пурраша гирем. ба хотири меҳнатҳои мо дӯстон азиз лайкира ҳозир занем, фаромӯш накунед. шахсоне ки мисол хонахар, заминхар, квартирахар бошед, наёфта бошед, дар ҳамин комментара танҳо дар комментара нависед, мо пешкаштон мекунем. кадоме ки мисол ягон чизи фурӯш дорад, дар рақамҳои болобуда 20 рӯйка реклама мекунем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи дӯстии бороми пешинаш, яъне ки Ҷиникӯл дар гаровотии ҷамоати деҳоти 20 солагӣ Истиқлол дӯстона деҳаи моҳи нав. 10 сотиқ замин маслуҳат дорад ки 3 хона кардагӣ аст дӯстони азиз ки хоб обшим 2 хона ҳаст дӯстон бо як калидори калоншкати бо сменблокати тайёр кардагӣ аст. Хона яъне коробка аст бо сменблокати бардоштагӣ аст. сертификат мақсад ки дорад. дастросшуда мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 40,000 сомонӣ. 10 сотиқ замин, хонаи коробка бо сменблок ҳамагӣ 40,000 сомонӣ. хоб кадоме ки бо агар маълумотҳои зиёдӣ мехоҳад оиди ҳаминҷа мақсад фаҳмида рақамош аст тиса дар поёни видео занг занед, маълумотша дар мақсад ки Ҷиникӯлда дунёи дӯстида қарор дорад. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Гипразен пушти бозори деҳқон дӯстони азиз, яъне ки назди бозори деҳқон мактаби 91 дӯстони пешашта. шаҳри Душанбе хоб пушти бозори деҳқон дӯстони азиз Гипраземда пеши мактаби 91. духонага квартира аст ки дар 5 ошона қарор дорад 50 квадрати метр. бо ремонтҳои замонави дӯстони азиз таъмин аст, обсвет аст, ҳуҷҷатхона, ошхона, баня, кухня, телевизор, калидор ва термос ва инчунин техпаспорт мегӯяд дорад. пеши мактаби 91 дӯстони назди бозори деҳқон. дастросшуда мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 450,000 сомон ки боз дӯстони азиз мегӯяд муомила мешавад. нархи ҳамин квартира 450,000 сомон аст, боз муомила мешавад. агар оиди квартира бо ягон маълумотое ки барои шумо дар кори хоинагар фаҳмида дар рақамҳои поёмда аст. Вавилон ахираш 12 занг занед, маълумоти пурраша дӯстони азиз худатон гиред. то қад сумми холияи мақсад ки алиф фалиш намеша барама. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат пеши ҳайкали Модарда. доми нава дӯстони азиз одамо мегӯяд зиндагӣ доранд, кадоме ки мисол мехоҳад ремонт кард зиндагӣ кардеста. духонага квартира аст дӯстон, дар даҳум ошона қарор дорад. доми 11 ошона аст, 54 квадрати метр. хона мақсад ки монтаж шикатур кардагӣ аст, фақат ки дигар ремонтша худтон мекунем. фақат шикатури холӣ ҳамроҳ ҳамаш кардагӣ нест дӯстони азиз. лифт дорад. доми 11 ошона аст, квартира дар даҳум қарор дорад. хоб мақсад ки сентри Ваҳдат дай. хона яъне ки коробка бе ремонт ай. нархи квартира мегӯяд 237,000 сомон аст, боз муомила дорад. лифт ҳам дӯстони азиз дорад. ремонташ мақсад ки уже метавонем ки сар кунем, зиндагӣ кунем. одамо мегӯяд ремонт карда зиндагӣ дорад. бо дӯстони азиз маълумотои пурраша аниқ карда аз соҳибаш гиред. нархи квартира чӣ хеле гуфтам 237,000 сомон аст, боз мақсад ки муомила дошта. ин аст рақамҳо мегафони соҳибшон. ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ занг занед, ҳамаша аз соҳибшон пурсед. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар деҳаи Шӯршӯ гуфтагӣ аст. соҳибшон шаҳри Кӯлоб деҳаи Шӯршӯ 5 сотиқ замин маслуҳат дорад ки 2 хона кардагӣ аст, ки хона коробка болош нокшуда, хонаҳои барака, боз фундамент дорад. дастросшуда мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 55,000 сомонӣ, боз муомила дорад. гид ва нафта одамо зиндагӣ дорад. нархаш 55,000 сомонӣ муомила дорад, мақсад ки бо ҷои хонакиниам дорад. ин рақамош аст мақсад асти 40 шахсоне ки мехарем барама занг занед. ин буд навори ҳозирмо то видеои оянда.